ҳукми намози идайн савол намози идайн яъне иди фитр ва иди азҳо воҷиб аст ё суннат гуноҳи касе ки онро тарк мекунад чист ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор намози идайн яъне намози фитр ва намози азҳо ҳар яке аз он ду фарзи кифоя аст баъзе аз уламо гуфтанд он ду ҳамчун намози ҷумъа фарзи айнеоад аз ин хотир тарк кардани он ду барои муъминон раво нест тавфиқ аз ҷониби аллоҳ аст